ассалому алайкум дӯстон. По бисёр клиентҳо хоҳиш карданд ки ягон дукони оптои арзон нигоҳфурӯша реклама кунем. дӯстон, як дукони ёфтем, борош ҳамаш оптои ряди хитобозорда, хитобозори дуюм. агар аз Коронсити дароед, дасти чап широки ряд рост то охира меоед, дасти чап мегарден, Шанхайбозори ду меган, рядиш хитобозор қафош Шанхайбозори ду меган. Сари раҳ дар сари угловода дукони 165, 166, 167 бо номерашон дар рӯи экран ҳаст. касе ки намеёва, мисол занг занед, номерои ватсапшон ҳаст, дастсаф кардан дорам. агар аз пажарка дароед, якум дарозе оптои қати рост меоед то охира ва дасти рост мегарден, чорум ряд аз дасти чап худаш маълум мешавад. дукони угловия сари роҳ, дукони Раҳим. касе адреса наёд, занг занед, номерошон дар каси заказ кардани ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. дӯстон, ҳамаи борошон оптоя бо нархи дастрас, дастсафкарам дорам. касе ки дузанда бо хушрӯтар мефаҳма ин чизора. аз Москва бисёр мепурсанд, моҳрафурӯша реклама кунед, илтимос мекунанд. ина васатшонда нависен, дастсафкарам, расияда дорам, нархошон нархҳои оптовия. дӯстон, сар мекунем дӯстон, ҳамаи намуди сангҳои стеклянӣ, шишагӣ, фигураҳои новинка, ҳамаи намудаш ҳаст. брашкаҳои нав, гулча, майда, калон, шишагӣ, нигиндор, ҳамаи намуди новинка, ҳамаи намуд барои курта, тоқи, метражӣ, ҳамаи намуд хамелёни, муҳра, бринҷи, конус, фигураҳои нав, оптови ба нархи дастаста. номерошон ҳаст дӯстон, касе заказ кардане ватсап да нависен, шогирдошон дастафка мекунанд. бо мисол клиентое ки хонашон да гӯдаки майда доран, омада наметавонанд, да ватсапш нависен чизе ки шумо да даркураед, сураташон мепартояд, қатъи нархошон. бароз мо дар инҷа нарха гуфта наметавонем ки дар инҷа аз 20 дирам боло ҳай, 10 дирама, 20 дирама, ҳар хел нарх доранд. ҳамаш ба нархи оптоя. дӯстон, касе ки омада наметавонад, ватсапшон да нависен, шумо да сураташон роя мекунед, чизе ки шумо да маъқуле, якта сураташон роя мекунед, ба таксиё мисол роитон мекунанд, аз саи раҳ мегиред, ки шумо да удобное ҳам выгодное. бисёр клиентҳо Россия ҳам хеле чизо дар Россия намефурӯшанд. дӯзандаи хумо чӣ хел ки медонем, ҳозир дар шаҳрҳои Россия бисёр шудаги, Москва бисёр мепурсанд ҳам хеле чизоро. дӯстон, ина аксарияти шумо ин видеоро Россия тамошо мекунед. аксариятон касе заказ кардане, номерои ватсапшон ҳаст, оптумам доранд, ҳама борошон ба нархи оптовия. ҳай дастафкатон мекунанд, мисол Россия ба камаза, ба самолёта, ба любой чироитон мекунанд. касе заказ кардане, марҳамат. Шанхайбозори ду мегани, ряди хитобозори қафош сайри роҳ дай. агар аз Коронсити дароед, ба широки ряд биёед, дасти чап дуюм ряд меша, агар аз пажарка чорум ряд меша, то охира меоед. ҳай номерошон ҳаст, ҳамаи намуди санга, ҳамаи намуди кортавория ҳаст дар инҷа. дӯстон, бо диққат тамошо кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстон, ҳамаи ин чизо барои шумо. касе да бо ягон чизе ки дигар даркураед, дар комментария нависем, мо пасараса мекунем ки барои шумо реклама кунем. шумо бо диққат тамошо кунед. касе ки омада наметавонад, мисол ба ҳазор заказ мекунад, ҳамаш нархи оптоя. гиҷоиро ки камера мекунам, нархҳои оптои қатъӣ. бо ҳамин савдогаро илтимос мекунем, клиентое ки ҳамин чиз ютуби мо тамошо мекунанд, ҳавоят нархи оптои битен. дӯстон, тамошо кунед, ҳамаи намудаш ҳаст. дӯстон, ҳам донаки ҳаст, ҳам пачка қатъӣ ҳаст. дӯстон, бо диққат тамошо кунед, подписатсия карданро фаромӯш накунед. дӯстон, лайка дастгирӣ кунед, то дигарро бинанд. дӯстон, дӯстон, ин видеоро бисёри бад реклама кардем. бисёр одамо бисёри бадай заказ кардани майда хай бахшиш ки камтар камера тезтар кунем, дар камера камтар қиимтаре фаҳмидан, ки шумо дар ин ватсап нависем, бо шуморо ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам. ин чиз бисёр одамо даркурад, бисёр одамо ин чизо даркурад, ки касе мисол ёдгирии дузандагӣ барои ёдгириш беҳтарин чизе ки мисол хичон ягон паплинои однотоние ки барқати однотонида барои духтан, ҳамин чизо истифода мебаранд. дӯстон, беҳтарин чизе. дӯстон, лайка фаромӯш накунед. дӯстон, бо диққат ба ҳазор тамошо кунед. то дидор. пешакӣ ҳаматон дар раҳмат барои подписатсия кардан.